салом дӯстон, бародаро, боди хат гӯш кунед. Имҷа дар суратша мемонам, нигоҳ кунед. Ғафуров Баҳодур дута чӣ ёфт шудага, ҳуҷҷат ёфт шудага. Якташ паспорти Тоҷикияи пластик, я дигаш ҳуҷҷати ронандага, яъне ки права. Бародар Баҳодур, агар ки моро шинавидаеста бошӣ ва ними рақамҳои WhatsApp да занг бизан, паспорти тара қатъи ҳуҷҷати ронандагит ёфтагиян дар Тоҷикистон, метавонӣ ки занг бизанӣ, ҳуҷҷатота рафта бигирӣ. Мукофот дар кор нест, я дуош бите тамом. Одам мада занг зад ки якта паспорти пластикӣ ва якта ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ёфтагӣ. Ному фамилияш Ғафуров Баҳодур. Бародаро, нигоҳ кунед, агар шахсе ки мешиносен хабардорш битен. Агар худи Баҳодур худут мебинӣ, бародар, ду ҳамин WhatsApp занг бизан, рафта документота бигӣ. Яъне ки чизе ки гум карда ва ӯ дар ҳеҷ ка дар кор нест, фақат дар худут дар кор. Барои мо бародароне ки ҳамин видеоро тамошо дорен, паҳм кунед бародаро, лайк монен, фикротонро бинависен, чанд қа паҳм карден, имо WhatsApp ҷойда ки паҳм карден бародаро, ҳамин тезтар документоша меёва ва савоби ҳамин дар шумо ҳам мераса бародаро. ин кор дар сари ҳама мебиёяд, худованд дар сари ҳеҷ ка наёяд. Аммо мешава ку рафтеси ки ҳуҷҷат гум мекунӣ, ӯ ҳуҷҷат ту дар ҳеҷ ка дар кор нестай, фақат ту худут дар корай. Просто шахсе ки ёфтай, хай дилиш сӯхта, я ҷо мондай, чанд қа эсода, хелеш да ёфтанша. Ва гуфтаи ҳамира бея, гуфтаи як видеош кунем, ба ма муроҷиат кардан ки ҳамир масалан соҳибиша биёвем, бо рафта пул харасхот карда, бо як бор дига нагирам ҳамин ҳуҷҷатора. Барои мо агар ки Баҳодур моро мешнавед, ҳамин WhatsApp занг бизан. Аммо дига одамое ки ҳамин одама мешиносен, бародаро, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки хабардорш кунед, ина WhatsApp-и мо занг бизананд, ҳуҷҷатша рафта бигирад. Навора паҳм кунед, лайк монен, фикрот намонен. Ҳамин чанд қа шумо фикротонро нависонден, лайк монден, видеоро то охирша тамошо карден, ҳамон қа навор паҳм шидан мегира ва соҳиби ҳамин тезтар ёфт меша ва паспорту загранпаспортша, не загранпаспорт нест, пластикияй, яъне ки паспортша қатъи ҳуҷҷати ронандагиш ёфт мегира ва масалан зиндагиша пеш мебара, савоби ҳаминам дар шумора мераса. Хонободу сарбаланд бошед. Таваллуди Баҳодур 1992. бародароне ки доруи гиёҳӣ дар кори бародар тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатне. Барои мард, барои зан, барои простатит, барои хароб шудан, барои фарбе шудан, барои любой чӣ дорем, WhatsApp да муроҷиат кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатне. Нигоҳ кунед бародаро, барои одамое ки бефарзанданд, фарзанд намеёванд, мужской сила, барои желудка, барои геморит, барои иммунитета баланд кардан, барои одамое ки ҳамхобагишон сустай, барои простатит доранд, барои ҷигар, сустав, ина бесплодни женский ҳам буда, яъне занакое ки гудак намеёванд, ина барои инора ҳам буда. Яъне ки ҳама доруворо дорем, дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дар сафҳаи мо бесплатне. бародаро, аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам, бисёриятон мушкилӣ дорем, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаление ва мардонагӣ. Беҳад результати хуб нишон медиҳад. Касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. Набор штри одном омадагай истеҳсоли Туркия мебоша. И банка, қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение меша. Иш барои моҳлати ҳамхубаиро тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегира, ҳам мардонагиро ба худ мегиранд, фоизи мардонагиро баланд мекунанд ва ҳам моҳлати ҳамхубаиро тӯлонӣ мекунанд. Кадоме дар кор боша занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Марҳамат, номеро даро экран. Натурални тоза, оригинал бо дар кашфаш ҷавоб мегирем.